Салом алейкум, бачаҳои Келасову, лайкора бизанед. Бародар Москва занг зад, гуфт, Келасову я телефон доставка ки на, бародар, iPhone 15 Pro Max Тайланда Келасову доставкаш ки самина. Бародар, нигоҳ кина, чиста, вообще хич намекунӣ. Меқапиш, меқапи, меқапи, катагӣ мекунӣ, мегардӣ. iPhone 15 Pro Max нархш, бародаро, 1,5 ҳазор сомон. iPhone 15 Pro Max Тайланда. Ҳамиш хубае ки оригинал да, мақсад ҳамиш хубиш дар ки айди дабғелта даст навиш мекунӣ. Хубиш дар меуз ҳама хеле харидиса оригинал, бародаро, айди дабғелта хутун медонӣ ки қиниш, масалан, ҳуй намешава, қина ҳуй карданаш. И айди дабғелта даст навиш мекунӣ, бародаро. Читон мефурад, сурат сев газак дори, пачка, пачка, любой хел аст, хуш аст. Ина инаиш бо бои аи меқапиш, залаиш бои аира меқапи. Ина сурат сев газак дора, пачка, пачка. iPhone 15 мегири, 16 мегири, 1,5 ҳазор сомон мегири, катагӣ мекунӣ, мегарда центр Душанбе. Ина пачка, пачка, вообще хич намекунӣ, бародар. Нигоҳ кунед, ина ден, ина, ина ден, вообще хич намекунӣ. Инаиш чиста, ина нигоҳ кунед, вообще намефаҳми. 1,5 ҳазор сомон нархшон, бародар. Лайкҳоро бизанед, видеои нав нав бародар. Шеф, сози хуби.